як ҷавони нуздаҳсола ва се ноболиғи сездаҳ ҳабдаҳ ва ҳабдаҳсола аз шаҳри навободи ноҳияи рудакӣ бо изи гарм бо иттиҳоми одамкушӣ дастгир шуданд вазорати корҳои дохила гуфт гумонбаршавандаҳо шоми бистуи апрел тахминан соати аждау с0 дар ҳудуди ҷамоати деҳоти чортеппаи ноҳияи рудакӣ бо ҷавони бистучорсолаи сокини шаҳри душанбе як ноболиғи ҳабдаҳсола ва ҷавони нуздаҳсолаи сокини ҷамоати деҳоти навобод муноқиша карданд ва дар ҷараёни ин муноқиша яке аз ноболиғони гумонбаршаванда бо корд як маротиба ба қафаси синаи ҷавони бистучорсола задааст дар натиҷа ҷабридида ҷароати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст рустам ном сокини чилуяксолаи душанбе ба он гумонбар мешавад ки аз як зани сокини ноияи сино дар солҳои душд ваду7д дар чор навбат бо ваъдаи харида додани хона аз бинои навбониё дар кӯчаи карамов маблағи зиёд гирифта ӯро фиреб додааст бино ба шикояти ин зан рустам борои фиреб ба боварияш даромада рӯзи нда августи соли дуазушодаҳ дар назди идораи наториалии ноҳияи сино аз у ёзда ҳазор доллари амрикоӣ бори дуввум худи ҳамон рӯз дар кӯчаи ғуломов пазрафс0 сомонӣ рӯзи 24 ноябри соли 2016 дар кӯчаи меҳробод 19 азр сомонӣ 2 августи соли 2017 дар назди тарабхонаи гулдаста воқеӣ дар кӯчаи махзум 9з0 сомонӣ ва рӯзи 23 августи соли 208 дар кӯчаи сино маблағи 2у600 сомонӣ дар маҷмӯъ ҳа00 доллар ва 56с00 сомонӣ гирифтааст ساکن سی ساله جماعت گلخان نویه رسولوف با جرم دزدی از ترمینال دوشنبه سیتی دستگیر شده است. او روز 11 اپریل بارای پنهانی ترمینال خودکار رقم 00444 را که در نزد مغازه فروخ در جماعت گلخانه قرار دارد زده شکسته از داخل کشکات از باب مبلغ قبول کنی و کش بوکس از باب اوهنین مبلغ نگاهداری را دزدیده از جای اودیسا غیب زده است. زرار رسونیده شد. зиёда аз 8аштҳазор сомониро ташкил медиҳад ба зидди марди боздоштшуда бо иттиҳоми дуздӣ бар асоси модаҳои сию2 ва дусад члчори қисми якуми кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ кушодаанд